hozir bir dokument нам d'accord, pasport. So'ni protez нам d'accord. Rahmat kalon va odam ba. Xayri kardagi to yordam etam, taqol giray. Kiseton bomuni. Avgust ba pasportiska gufki. Ним сол тайёрӣ нам. ҳамватанони азиз, хеле ки дар навор мебинед, хонаҳои тоза, душавой дорад, кухни дорад, холодильник, ҳама чизои таҷҳизоти зиндагӣ дорад. ҳамин ҷо метавонед зиндагӣ кунед, худатонро прописка кунед. инчунин агар дар дигар ҷо бошед, низ дар ҳамин ҷо мо ба ҳамин адресҳо метавонем шуморо прописка кунем, пропискаи тоза. ногуфта намонад, билетҳои арзон аз канали мови шумо, канали фикри шумо 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. занги шуморо интизор ҳастем. наворо то охир тамошо кунед, лайкро фаромӯш накунед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. иншоалло ман шукронаи аллоҳ мекунам ки як бародарои хайрхоҳ дорем. иншоалло як бародари хайрхоҳи мо дар шаҳри екатеринбург хело дастгирӣ мекунанд, мардуми ҳамин муҳоҷира, хело мардум дар таки дастшон кор мекунанд. аллоҳ умри ҳам одама дароз кунад, аллоҳ давлатшона аз ин ҳам зиёдтар кунад. дар ҳаққи ин бародар дуогӯ бошед. номашона намегирам. ҳамон бародар як мисол хайр кардан, хайри нақс кардан. ҳозир ман амонатое дар ҳамин тавоя метиҳам дар пеши шумо. мисол аллоҳ шоҳид, дӯстои азиз, амонати ин одам овардам. худохоҳ тағоҷон шумо ягон гаптон боша гап занед бародаро ба. Ассалому алайкум бародари азиз. як бародар, ин бародаре ки хайр кардан гуфтанд ки ман базбарашини народини гирифта 6 секундо метавонам роҳӣ кардан. шумо чӣ мегӯед дар ҳамин кар? Ман ҳозир bir dokument нам d'accord, pasport. So'ni protez нам d'accord. Rahmat kalon va odam ba. Xayri kardagi to yordam etam, taqol giray. Kiseton bomuni. Avgust ba pasportiska gufki. Ним сол тайёрӣ нам d'accord. Маҳо тайёрӣ нам d'accord. Автобиография навистам. Документы худаманда как буд. ҳамуна паспортиску ҳамаша ксерокопия када додам. ҳамба гуфти где-то чизе ксерокопия ҳамон коғози больницаями? ними документам ҳаст. худи паспортам нест. ҳамба гуфти паспорти агар паспорт кунадага ман вай кунам d'accord. инвалидност кунам d'accord. сони пенсия як почашона буридагӣ. як почкам нест. умедвор ҳастем ки ин каса пенсия мекунад. баъд бародари хайрхоҳи мо дар шаҳри екатеринбург, аллоҳ умрашона дароз кунад, сафи ҳамихе бародаро зиёд шаванд. гуфтанд ман 6 секунд ба вазарашини народини гирифта билеташона худам мегирам, роҳӣ мекунам. мо ана алҳамдулилла ҳамихе бародаро дарем. аллоҳ сафи ҳамихе бародаро зиёд кунад. дуогӯ бошед тағоҷон дар ҳаққи ҳамоно. тамом ҳамин дуо дар ҳаққи шумо, фақат дуо дар ҳамин моҳи шарифи рамазон фақат дуо кунед. тамом тағоҷон. илоҳим омин. шумо илоҳим падару модаратон ҳамашон раҳмат кунад. барака ёван гӯед. инка тоҷикӣ фаромӯш кардаги 30 сол шуда иншоалло ёд мегирем. худованд хайри ҳама бародарои ҳама ҳамватанои тоҷикистони азизамо обод сарбаланд бошен. ҳама ҳамватано ҳамин фақат бо киссаҳои пур ба ватан равем. ватанамо орому тинҷӣ бошад. ҳамватано ҳамеша дар амони аллоҳ бошед. ғарибо худованд барори коратон навед. саломату сарбаланд бошед. саломат бошед. иншоалло бо мо дар хизмат. ин кас боз зир нашавед. иншоалло мо дар ҳамин ҷо ҳастем, хор намешавем. салому алайкум.